Як бемасъулиятии дигар дар тӯйҳо ё ки хирсандиҳо дида мешавад. Ира як бор гӯшзад карда будем, аммо гуфтам, ку вақте ки президент, роҳбар фосид шид, мардумам фасод меравад, ба ҳамроҳи фасод меравад, мардумам ба фасод мебарад. Дар тӯи маъракаҳо, тӯи хирсандӣ, хоб бача ё духтай, як сароянда бо худаш як раққоса меёрад, як духтар меёрад. Ӯ духтар тоҷикай, ӯ духтар ховари як нафар ё ки духтарай, фарзанди як нафари дигай. Ӯрам бошад, даъвои мусулмонӣ мекунад, меёра либосҳои раққосагӣ, да ҳама медонад, ки ин раққосае. И бояд ки дар ин байни тӯй хича биҷунбона, хича биларзона, тӯя гарм бигирад, тӯя обод кунад. Дар тӯя меёрад, хоб хича ларзон, хича ҷунбо, хича тилтон. Аммо бози бо як модаи нав шид. Духтаро ё ки ҳамун раққосҳо чӣ кор мекунанд? Як мусафеда мебароранд, як чор бачаи пиёниска. Ман фикр мекунам, пиёнан ё ки банг задагиянд. Ҳеҷ, яъне ки бовар карда наметавонам, ки нафари мусулмон ҳамин корро мекунад. Як мусафеда меоранд, калонсола, дар бағали раққоса мепартоянд ё ки раққосаро дар бағали мусафед мепартоянд, ки кайф кунед, дод зада механданд, дод зада механданд. Дар атрофшон модари ҳамон писар ҳаст, модараш ҳаст, чунки дар ҳар як тӯй, дар ҳар як тӯй меша, як маҳаллада ҳатман ҷавонҳо ё мардои маҳалла ҳаст, дар паҳлӯи ё зан, модар, ҳамсар ё ки ҳамун кӯдакошон ҳаст, тамошобин. Нигоҳ кунед, ё қақра зада мусафеда дар бағали раққоса мепартоянд, ё ки ҳатто як ҷавони дигара, ҷавоне ки пиёнай, раққосаро мебардора, ё ки раққоса хича дар болои мепартояд, ӯ бачаро мебардора. Дар гирди атроф духтар, хоҳар, зан, модараш тамошош дорад. И ҳаромай. Ҳарома мефаҳмед, чӣ маъне дорад? Ҳаром, ноҷоизай. Кумитаи танзим ҷашну маросимҳо куҷо дай? Иҷа бояд чӣ нигоҳ намекунад, назорат намекунад? Дастархонша ки дидӣ, дастархон ҳами туя дидӣ, туя чӣ ба назорат намекунӣ, ки бетартибӣ набо? И бетартибӣ, и бадахлоқӣ гуноҳ, ҷиноятай. Дар қонунам набошад, дар қонуни шариат аст. Дар шариат ин кор ҳарома, ин корро ман маҳкум мекунам, тамоман ҷоиз нест. Бигзор духта ислом безор бошад, бигзор духта миллата пас бизанад, аммо дар атрофаш нахо ки як раиси маҳаллаи баномус, як калонтари баномус набошад, ки аму вақте ки тӯй мекунӣ, як маслиҳат бика, як касе як маслиҳат бигӣ, бугӯ: ман тӯй мекунам, як чор одами баномуса ҷамъ кар, ман тӯй мекунам, ами раққосаро биёрам ё наёрам, ами шароб, арақ битим ами мардума ки натам? Тӯй таҷаздир мекунанд, беобруд мекунанд. Мо садақаи ҷория мегӯем, бо ҳамин хел ҳаст маъсияти ҷория, гуноҳе ки бардавомай. Ин ҳамин раққосаҳо ҳамин маъсияти ҷория кардагиянд, айхачон боқӣ мондагиянд. Унаму каналое ки ҳастанд, тамошо мекунанд ура 100 000, шояд баъзеша 500 то миллион тамошо кардагиянд. Тамошо карданашон ҳатто дуруст нест, ҷоиз нест. Ай нигоҳи шариатам ҳаромай, ай нигоҳи инсоният, ахлоқ ҳам бибинем, шохи айбай да. Ту ховари худта ё ки як ҳамшаҳритай, ҳамватани худта тамошо дорӣ. Ана миллата пас мекардагиё ана меоянд, беобрӯ мекардагиё ина меоянд. Агар шумо фикри ҳамон касое ки дар ҳамин тӯё иштирок мекунанд, ҳамин корро мекунанд, фикри ояндаи худтона бикунед, ояндае ки масалан оилатон як одамои хубу солеҳ боша ва ҳамин хел ба дунё бия, ё ки дар охират дар назди Худованд як саволу ҷавоб карда битонем, яъне камтарак шарманда набошед ё ки камтарак обрӯ дошта бошед, Худо ба ҳоли шумо раҳм кунад, шумо набояд ки байтари корро даст бизанед ё ки дайтари маъракаҳо иштирок кунед. Иштирок кардан ҷоиз нест. Бо мегӯм, ки бача раққоса дар байни маърака ҷунбондаистай, дар уҷа зан. Ман намефаҳмам, ки ақаллан ина бигзор, ки раққоса хайо беномус ё ки бешарму беҳаёай, ӯ бачаҳоам бешарм, беҳаёан, ҳамун занакҳоам бояд ки изо бикашанд, тарк кунанд ам маҳаллара, ҳамун туя маъракара. Бовар кунӣ, бисёр як амали даҳшатовара. Ё ки баъзеш, нигоҳ кунед, баъзеш бо як кори гар ёд гирифтанд: дар хонаҳо ё рақс мекунанд, ё ки эфир, пахши мустақим мекунанд, ҷавонҳоро ба тарафи худшон ҷалб мекунанд. Иам як кори нодуруста, як таблиғи ноҷоиза. Як таблиғи бисёр зиштай, бадай, таблиғи ҳатто ҳаромай, таблиғи ҳаромай, зеро ки зан ҳақ надорад, ки хича дар назди мардои бегуна як таблиғ куна, биҷунбона, нишон бита, як хушругиша реклама куна. Ира ҳақ надорад. Ана барои ҳамин чанд хабаре ки ҳаст, яъне нав пайдо шуда, атрофи ҳам гап мезанем. Вақте ки ана тари ҷомеа фасод шид, мардум дигар фасод, ҳаром, кори бада ай кори хуб фарқ накунанд, ана тари баъд оқибатш меяд, ки кӯдаки 12-сола, духтари 12-сола дар ҳамин Ҳисор таҷовуз шид. Як марди 42-сола хешаш буда, ай ҳамун ақрабову наздикову авлодаш ба ҷавобгарӣ кашида нашид. Барои чӣ? Барое ки охи масъул надорем мо. Нафаре ки дар чи вазифао, мансабо шиштагиак, о намефаҳманд, ки ин масъулиятшон ё ки масъуланд, чие масъулиятшон, намедонанд. Дар иҷада агар ки кишвари дига мебуд, бовар мекунед, ин ҳамин ҳодисада мехестанд, якум коре мекард, ҳамун нафаре ки ҳамин кори ҳарома даст зад, ҳамун педофилӣ кард ку, ҳамун зинокор, ҳамура ба ҷавобгарӣ мекашиданд. Дуюм, нафаре ки ира ай ҷазо озод кард, аз зиндон бигем маҳрумш кард, ҳамун додгоҳ, ҳамун суда, судья ра, ҳамура ба ҷавобгарӣ мекашиданд. Ҳеч не, мансаб озод мешид. Ҳатто коре мекард, ки президента мегузаштанд, яъне истеъфои президента мехостанд, ки як коре кард, ки дигар нафарҳое шояд бошад, ки дигар бугаҳи хай, як нафар як дастдарозиё ки ба номуси як нафар мерасам, пул метон, озод мешавад. Иҷадан бемасъулияти мову шумо. Бояд ҳар як нафари мову шумо як назар ё як фикр, як сухан мекардем дар атрофи ҳамин ҳар ҳодисае мешавад. Ин ҳодисае ки расонавӣ аст, шояд бо чанд ҳодисае бошад, бош пас парда мегузарад, ё он хел ҷогаи ҳаллш мекунад, ё ки ай тарса хат мекунад. О мегӯянд ку, дар лаб об мемонад ё ки дар даҳон об.